номаҳои падар. номаи дуюм. ман мехоҳам ки ту ҳамеша сипосгузор бошӣ, чунки дар он бартарӣ вуҷуд дорад. ман ба ту мефаҳмонам ки ин чӣ қадр накуст. барои ҳама эҳсонҳои дар ҳаётат рух дода сипосгузор бош ва ин одатро дар худ рушд намо. ҳар шом пеш аз хоб он хубиҳоеро ки дар давоми рӯз ба ту рух дода буд ба ёд оварда, барои ин эҳсон шукронаи худоро ба ҷо ор. аз ин ҳам бештар эҳсон хоҳӣ ёфт, модоме ки имрӯз аз атоҳои Парвардигор шукргузор будӣ. сипос ин на танҳо ҳиссиёт, балки эҳсосотест, ки дар вуҷуд ва дар мафкураат пайдо мегардад. бинобар ин, агар касе ин ҳиссиётро мавриди баррасӣ қарор намедиҳад, дар кадом ҳолат бояд миннатдор бошад ва барои касе ва ё чизе шукрона гӯяд, ӯ ҳаргиз сипосмандиро эҳсос намекунад. сипосгузор будан ин ягона имконияти айни замон худро хушбахт ҳис кардан аст. пайваста арзи ташаккур кун. аз худписандӣ дур бош. зеро худпарастӣ ва шукргузорӣ мухолифи якдигаранд. дар равобит бо наздикони хеш сипосгузор буданро фаромӯш насоз ва бе ягон шармгинӣ пайваста шукронаи эшонро ба ҷо ор. ин барои шокир ва сипосманд будан муҳим аст. кӯмак ба муҳтоҷон ин ҳам ифодаи миннатдор будан мебошад. шахсе ки рафиқони зиёд дорад ва нафарони бисёре баҳри кӯмак ба назди ӯ меоянд ва ӯро эҳтиром менамоянд, чунин кас ҳамеша сипосгузор аст. ба устодони худ ташаккур гӯй. толибилми беҳтарин ҳамеша аз устодони хеш миннатдор аст, чунки эшон ба ӯ боигарии равониву ақлонӣ медиҳанд.